Не, хат рафтеста. Салом бобо, чӣ хел, чӣ ҳол дорӣ? Рафтеста суза? Прямой эфир рафтеста. Ози бобои қанда пеш Ҷонгиршо, бобои қанда пеш хаймоним шиҷа. Хоб, Ҷонгиршо, Ҷонгиршои Рустамшоҳ, зиндаву сарбуланд бошӣ, шери нар кӯяк қатӣ бобоҷон. Хоб бошӣ, Ҷонгиршоҳ, Рустамшоҳ, зинда бошӣ, зинда бошӣ, устоди қанди ман, зинда бошӣ. Ассалому алайкум, созӣ бобош, худо нигаҳбонтон боша, шери Аллоҳ. Акид бобо қати ки суҳбат бикунен, бобо қати суҳбат бикунен, аки шашта лайка, лайка зер мекунем, лайка зер мекунем, лайка зер мекунем, бародарои қандиён. Бобо қанд чо кардӣ? Салом бобоҷон, созӣ бобоҷон? Здравствуйте, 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 зинда бошед, зинда бобо ба пеш, Ҷонгиршоҳ, Ҷонгиршоҳ, зинда бошӣ. Бобо, дар бораи Гултепа чӣ медонӣ? Уҷа кира мешиносӣ? Дар бораи Гултепа, дар бораи Гултепа уҷа медонӣ, бисёр одаморо мешиносам. Гултепа як шабеҳи биҳишти рӯи замин ай Гултепа, барое ки дар уҷа ҳам асалай, ҳам себҳои сабзай, сурхай, кабутай, мурутой, мурутой зардай, обҳои мустафоҳай. Э, Гултепада навор кардем, ба уҷада якта бо и қадирада мефурӯд, якта ҷои соковыжиматель, соковыжиматель сокои оригиналӣ мекунад. Уҷа ман навор кардам, беҳтарин ҷо айда уҷа. Э, бовар ки баҳорда бирай, ба фикрам баҳорда, не, баҳордаву ба вақти ҳами севпаз боша, аҷоиб ҷоя Гултепада. Мехоҳам бирам, бо навор кунам. Зиндаву сарбаланд бошен, бачаҳои Гултепа, бачаҳои Файзобод. Салому алайкум бобо, номерои палвонро фурӯшем. Салому алайкум бобо, намери палвониёрҳоро фурӯшем? Мерем, иншоалло, ба амри Худо. Зиндаву сарбаланд бошем. Шариф Ходжа, зинда бошӣ. Салом бобои қандо, садқа як тори риши бобои қандо, ҳазор раҳмат. Масрур Ҳабибов, вақте ки ту бобоҳоро, ришои боборо ҳурмату эҳтиром мекунӣ, шуморо мо дуогӯ ҳастем, ки ба ҳамин ранги бобоотон, ҳамин хел сину соли бобоотон да бирасем. Бобо ба пеш, зинда бошӣ, бахтовар. Нови аккаунт. Салом бобои қандам, созӣ? Зиндаву сарбаланд бошӣ бобо. Дар бораи Гултепа, дар бораи Гултепа наворе кардагем, наворо кардагем, ҷои зура. Баха бахе, салому алайкум бобоҷон, дар куҷоен? Дар Лублино, Лублино даем, хонаи ҳами тағои ҷиёном даем, ҳамҷа даем, хай ҳамҷода гашт гузор кардем, Лублино даем. Салом алайкум бобоҷон, дар куҷое? Дар ҳамҷаем. Бобо, Тоҷикистон нарафти олия? Не, хи Тоҷикистон хай кор боро мебинем ва мерем, иншоалло, ба амри Худо. Мардум меоянд ҳамҷо, 4 сол, 5 сол намераванд. А бобора ма дар самолёт бишим, трапи самолёт вай мекунам, навор мекунам, бо авқотҳои додагишона бо навор мекунам, ку чӣ хеле карданд, калбасаро хе тунук мебирану тунук мебирам, ба як чиза дар хлеб мемонам. Бобо, телефони, телефони чӣ хелай? Телефоном Самсунг, Самсунг, Самсунгои моделои хай кӯҳнатара хай мешаванд. Салом бобош, бачаҳои роҳатӣ, бачаҳои роҳатӣ калон, зиндаву сарбаланд бошем. Қори Муҳаммад Сибир, бобои қанд, бобоҷон салом гӯ. Салом, Қори Муҳаммад ай Сибир, зиндаву сарбаланд бошед. Созӣ бобоҷон? Аки бовар ки ключ дода наметавонам, бовар ки ключ дода наметавонам. Дима Очилдие, бобои номуҳтарами Номуҳтарами шайтон, зинда бошӣ, бобои номуҳтарами шайтон. Ма чӣ хел шайтон? Нағзи, тинҷӣ, созӣ? Чӣ шайтонӣ кардам? Чизе бинависем, намехонам. Хай, шайтон мегӯ, хай, бигзор Худои меҳрубон худаш ҳукм кунад, ки ки шайтонад. Шуробод, диёри нозанин, салому алейкум. Шуробод, Шамсиддини Шоҳин, ман рафтагим уҷа. Бай Шуробод мехоҳем, Хирманҷо, Анорзор. Э, зиндаву сарбаланд бошед. Салом, бобои хуштабассум, зиндаву сарбаланд бошӣ. Ширинар Меҳроб Мирзоев, Идибек ба пеш, Идибек, бародари қандум, ба пеш, зиндаву сарбаланд бошӣ. Добрый вечер, дорогой, добрый вечер, добрый вечер. Э, бачо, маро гӯш кунед, ма прямой эфир кестам, будурен, тамошо кунед, пас гап занед. Ҳами ҷиянома, хай, аки ҷиянои кам кам ҳастам ку. Зинда бошӣ. О, бинависен, вай кинен. Салом. Хуб, э, 208 каса, 39 лайка ку. Бесен, ҳамн лайкҳоро буҷихенда, аудитория калон ши. Охи, ман бобои блогерам, охи, буҷихен ҳамро, буҷих. Ана, 41-та шид. Бу буҷихен ку, лайка биги, 41-та бар бизан, лайка 44-та шид. Ана, молодец. Охи, и блогерро ҳам хеле мегӯянд, ки аудиторияшон калон шавад. Салом алейкум, сози, хуби, бобои мулло? Бобои мулло нагӯем, ки бо саволи муллогин бутиян надуну. Аз номи бобои Мерган гап зан, охи, охи қанд. Бобои Мерган, бобои Мерган, охи, намедонам. Вай мусиқиро усал мекунад, чӣ хеле мекунад, ха, тамошошон мекунам. Ки телефон кард? Телефон накунен, илтимос. Охи, ҳами эфирра тамошо кунед. Телефон мекунед, эфир вай меша. Дед, тра чашмот мега одами бадӣ. О, а чашмом шинохтам. Ту бобот қати биё, биши, суҳбат кун. Хай, ба бадим неки мара медонем. Дар борат Турсунзода чӣ мегӯ? Дар бораи, дар борат Турсунзода чӣ медонӣ? Турсунзода, дар Турсунзода ма кор кардагим, солҳои ҳамун ҷанго кор кардагиам. Дар худе ки вай чи ҳастай ку, заводи фарфор, заводи фарфор ҳастай, заводи, бо заводи Нигора, заводи Нигора дар ана Ширкент, заводи Нигора ҳаста, кирпич завод. Дар уҷа мисол кор кардагим, Аваз, дар заводи Аваз кор кардагим, кирпич мевардем. Дар бораи он наворо мекунам. Соҳроб Сайфуллои, бобо, зиндаву сарбаланд бошиш. Шер, бобои қанд шайтон будаҳай. Хеле чӣ шайтонӣ кардагим, охи? Ами тавба кард Худо, инами гапта пеши Худованда чӣ ҷавоб мегӯям? Ма чӣ шайтонӣ кардам? Прямой эфир кардам, прямой эфир кард. Ягон шайтонӣ, ягон саволам буд, ки дурӯғ бугум, бугу, ки ту шайтон, ту нотуғрӣ гуфтӣ. Э, биё, ака, биё, номуҳтарам, бира, ҷой меред, бира, ғамом натӣ. Созӣ, созам, бобо. Салом, ҷони, гапа гап мезанӣ. Салом, бобо, салом, ҷони, гапа гап мезанӣ. Хай, гапа туғри, гапа гӯш кун. Ман гапа медонӣ, чӣ хел гап мезанам? Бечликам хати гап занам. Гапа Худои меҳрубон шоҳид бошад, малоикаҳо иҷа бинависанд, иҷа бинависанд, ки 2 рӯз пас пон ба лави гура тилапас гурда мемонам. Бо ҳамин гапҳоро ма дурӯғ боша, рост боша, бо гап мезанам. Айноми бобои Мерган гап. Хай, бобои Мергана гуфтам. Салом алейкум, бобо, тенҷи, хуби? Алҳамдулилло, шукронаи Аллоҳи меҳрубон, тенҷим. Я Тоҷикистон ба пеш бигӯ. Тоҷикистони азизу сарбаландум ба пеш ҳаст, ба пеш рафтаиста. Мо задний ход нест, фақат вперёд, только, только вперёд, ба пеша Тоҷикистон. Чун ватан, охи, барои ватан ба то дӯстдори ватан, дӯстдори ватан ай гӯшаи эмон аст. Биё, бисёр бад гаптон назанам. Аз номи бобои, эхай, бобои, бобои қанд хона хо. Вақте ки навасҳои қанди ма гап мезанад, суҳбат мекунам қатима ку, ман хов намеравам, суҳбат то саҳар. Ҳами шумо бовар мекунед? Чанд касен? 218 касен, 80 лайк. Хена нигаҳ кунед, лайкҳоро биҷиқен, лайкҳоро биҷиқен. Агар як 500-та шава ку, ман то саҳар қатитон гап мезанам. Буҷиқен лайкҳоро, охи. 220 касен, ҳами чиликтинам хел учку учку чилик ҳам хе бар ҳамҷа буҷиқ ҳами лайка. Э, бача, тамошо дорам, лайка буҷиқда, аудитория калон шава, дигаронам тамошо кунанд, дигарон саволу ҷавоб шираву шарбатдор мегӯям. Бобо ба пеш, бобо ба пеш, бобоҷон, 88, бобо пеш, ба пешим, иншоалло, ба амри Худо, ба пеш. Сози, бобои қанд? Афзалшоро мешиносӣ? Ношукрӣ, Афзалшои, ношукрӣ, ҳами Афзалшои ҳамсояи қанди мун, ки ҳами Афзалшо дар бозори Люблино. Дар бозори Люблино мегирезаем. Барои чӣ? Барои ки гунаҳгоре турбои чира шикаста, турбои ҳавза шикаста, барои мо мегирезам. Афзалшо мебири охи мерам охи ношукри амр нашава оли хуна хуна ки мерам Тоҷикистон мерам ба мерам охи ба отата дамачид мебинам мегум ки вай охи Афзалшоро дидам наомад пешам. Боз занг мезана не? Прямой эфир дар кезм боз занг мезана. Хоб Шакман Дуланович, Шакман Дуланович буда. Шакман Дуланович буда, бачаи Дулан, невераи Дулан буда, дар ҷоном задӣ. Охи дар ҷону задам, инами оста буро ай эфир, бира ягон ҷой дига ягон вай ки намефаҳми, ақл надорӣ, фаросат надорӣ, ки телевизора фақат амро мега. Бу бира ягон ҷой дига охи. Чит бугум инатра. Салом ай Люблино, зиндаву сарбаланд бошед. Шавкат Шавкатович, салом ай Люблино. Кам блак шайтон. Охи намефорад ку. Ту ҳама отатам гап мезана ку, ба фикр мегӯи ота безора ҷоном кардӣ. Ту кам блак. Ҳами ту мара гуфтӣ, гӯи отата гуфтӣ. Ту ҳами мара гуфтӣ, гӯи отата дар чеҳрами отата дидӣ, бобота дидӣ. Биро хай пеши Мусо, ки ягон гапи рух нагӯ. Шаҳбоз Шаҳбозович, душманота эй бача, хай нагӯй хеле. Хай ягон гапи хуб бугӯ, ба худо ай гапҳои қабеҳ мегӯӣ ку вай душманои мара. Ай гапҳои қабеҳ мегӯӣ. Хай бугӯ ки боборо чақа нашен, зинда бош, медонам шуморо қаҳр мекунам. Ники вай чӣ мегӯ? Бобо вайронид. Куҷон вайронай? Куҷон вайронай? Лайка чорш мекунӣ, як мусафед бун бун бур ховра. Нигоҳ кун, лайка чорш мекунӣ, як мусафед бо бунбурам нависа, бун бур ховра. Ту гӯш ку, ту бира ҳам лахш лахшов ку, ҳам лахш лахшов. Ту бира худат хора. Фаҳмидӣ? Тура кӣ гӯш мекуна? Тура кӣ гӯш мекуна? Охи ман мисол вай мекунам, мебирам ку, ҷои ту кушод мешава. Эфирда ту мешинӣ. Зоир бизнес қанди бобо зинда бош, ҳама каса дорем бизнеси нава. Бинен хоб. Шид шид дарава ки сарш накуд, танги бадш мегири бобо. Қил намегузара. Қил намегузара. Не, ҳақорат намекунам, ҳақорат намекунам. Охи гӯши ҷиано мега ки ягон вай шумо ман намегӯм. Хай ман ҳами шуморам ҳами ҳақорат ҳам кунӣ ки баровари масои худ медонам тура. Боби цивилизатсияра ика ёд битен тоҷикора. Намедонанд охи, цивилизатсияра намедонанд ки ҳамаи кор интернет қатӣ мешава. Ё намедонам. Бобо чанд солаи? Э, ношукри амсу нашава, бо бугум охи. Ҳами охирон бор гап мезанам, тамом, дига гап намезанам. Соли таваллудам 10 марти соли 1961 дар Орджоникизобод, Янгибозор Орджоникизобод, дар колхози Гулистон, дар қишлоқи паси қалъа, соати 2 рӯз дар вақти нунбандӣ қатъи раҳматӣ очаи калоним очам нун мебаста ки ман таваллуд шудам. Фаҳмидӣ? Хай день рождения ман хай ки. Хай ки. Хоб чӣ шиди ҷада? Бобо, бобо як реп бихон, охир реп надонам ҷуро, охир реп надонам. Бобои қандам, шери нари зинда. Бобо ҳаҷ набурданад. Охир ҳами интерес не, ҳаҷ не, ол набурд. Бубаранам охир ба гап мезанем, сразу. Сразу мегум, ютуб да мебуру. О, мебуру хиҷа прямой эфир рафтеса бу сабт мешава. Ана вай кине. Хоб, баъд мегум ки ҳаҷ рафтам, ол нарафтам дам ҷа. Привет дедушка. Ҳа, бобои чӣ хеле? Бобои қанд салом. Алейкум, соз тенҷи аз номи бачаҳои Ваҳдат салом. Зинда бошем. Букушиш. 314 та 126 лайка. Кам. Охи бин 300 каси нахоҳам вай накне, лайка наҷиқе. Бодринг помидор қаҷани бугу. Лайка буҷиқен, аммо аудитория калон шава, саволу ҷавоб бисёр мешава, шираву шарбатдор мешава. 320 касен 131 та. Бизане лайка бизане. Ҳамия охи ина бигӯ цивилизатсияро чӣ медонанд? Цивилизатсия ҳама одамои тамошокун намедонанд ки лайка бизанем, мисол ҳама одамо ҳамаш бо дига одамо медроянд, инҷа бо менависанд, бо бобора сарша вайрон мекунанд, баъд шираву шарбатдор мега. Бобо кадом қандам салом алейкум, сози тенҷи аз номи бачаҳои Ваҳдат, Ваҳдатҷони қанди ман зинда бошем. Бобо як реп бихон, наметавонам охи. Бобо, хоб, кай амҷа мера? Хай рафтум, навор мекунем ки рафтум, оли амҷа даем. Ям телефона вай ки? Букшам телефона. Букш, хе букшам мирохам, бачо, бачо, мизу 300 кас тамошо дорам. Барои сумуш мегӯӣ ба фикрам. Барои сумуш мегӯӣ ба фикрам. Барои сумуш мегӯӣ ба фикрам. Суми чӣ? Пуштон фақат аз сума. Кучи бе? Омад, вай занг мезанад мечаспа. Мегӯӣ ба фикрам. Суми чӣ охи? Ҳамиҷадаи барои сумуш мегӯӣ ба фикрам. Ман умуман ку сум пум ҳама ҳеч дар фикрашам нестам. Ина занг мезанам. Охи ҳами эфирда тамошо дорем, боз занг мезанед. Охи бем вай мекунам. Мехонам аялав хондаистам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бобои қанд зинда ва сарбаланд. Бобои қанд дар куҷое ҳозир? Дар Люблино ҳастам. Бобоҷон хита эҳтиёт кун. Бобоҷон душманота фалон кунам. Э, не, душмана худо ба худо ҳамин Шаҳбоз, Шаҳбоз ҳеч намедонам ки боша хел вай мекуна. Ҳақорат, ҳақорат накун. Салом бобои қандам, дар ҳаққи сарҳадбоно як дуои хайр кун, хизмат даем, сарҳад тинҷи ором. Шермардои ватан зиндаву сарбаланд бошен. Шерҳои Аллоҳен шумо, сипарҳои ватанен шумо. Шуморо ман мерам қати шумо навор мекунам, хел даст ба даст мегирим навор мекунам. Шумо шерин. Ҳамин шумо сарҳада бунӣ дорем ки мо иҷода мисол модарои мо, хоҳарои мо, бародарои мо ба ҳамин лингошон чӯхт хобам беташвиш. Сарҳад ором ай, зинда бошен шерҳои нар. Барои шумо ку қадди ҷонум дӯстон медорам. Шермардои ватан, сипарҳои ватан. Салом бобои қандам. Бобо як бугӯ данғара ба пеш. Бобо як бугӯ данғара. Эҳ бача. Пас ки чита? Нигаҳ ки чӣ гуфтагиам? Бобо як данғара ба пеш бугӯ. Данғара, мо медонӣ чӣ мегуфтем данғара? Данғара, два гора и дангара, два гора и дангара мегуфтем мо. Ҳамин ду, ҳамин дар қиртуқмон ду ғам буд. Ҳамин яке шаршара, яке чормағза, ки мерафтем данғарада мерасидем. Мардуми Данғара, мардуми Кулоб, мардуми Ваҳдат, мардуми тамоми Тоҷикистони азизу сарбаланд, умуман ҳамин Тоҷикистони сарбаланд ба пеш ай. Бобои қанд чанд сола шидем? Бобот ранги ҳазорсола шидаму неки. Неки ҳамин қатъи любой ҳамин 35 сола санаман мекунам. Зинда бошен, 62 да мешам. Бобоҷон чӣ хизмат кунем? Хизмат фақат дар ҳаққи бобош дуо кунем, марам дар ҳаққи шумо дуо ҳастам. Бобоҷон қандам дар риши ҷоном, дар риши бобот ҷоном, дар риши худат ҷоном. Зинда бошӣ. Кор девнай че мега кор надорӣ? Кор надорам, голям мефорад кор кунем. Кор вообще намекунам ма дигар. Кор надорам, охи шидам инҷа дар интернет вай кор аки шумо кор мекунед. Дигар кор надора, албатта меги мегум э не, меги ношукри кор. Хай ҳамин ту агар шӯхӣ кардани қатъи ма бошӣ. Ягом шӯхӣ ҳами хеле хирсандӣ бигӯдам, ман хирсандӣ қатъи вайт кунам. Дигар ки гуфтае ки дигар кор надорӣ, албатта мегӯӣ ки фалонат мекунам. Не охи, ту қанди бобош, тура ман дӯст медорам, ту сигарай камтарак хел вай будай, шӯх будай, гапои хушрӯ бинавис. Бобо як рез бихонен илтимос. Рез чия? Вай реп, реп. Реп мега? О реп наметавонам худо. Ё ки гуфтаси як рез, резаш, брезаш. Хеле не. Хай ки гапои хушрӯ бинависед. Салом бобои қандам. Ҳама занҳоя модаромона ба 8 март табрик кунӣ аз номи ғарибо. Зиндаву сарбаланд бошен. Тоҷикистон, Тоҷикистон, Тоҷикистон ва пеш, Тоҷикистон ва пеш. Бобо фалак бигӣ. Фалака қатъи Ҷомахон, ами Комроншоҳи Рустам, Рустамшоҳ. Ами вай кард Ҷумъахона, вай я интервюша гирифт Ҷумъахона. Ҳамун Ҷумъахона давраи студентида бисёр мехонд барои модар, барои ҳама чӣ мехонд, дӯсташ медорам, нағзаш мебинам. Ҳамсолои мо ай мисол ки калонтар боша, ай мо ана Ҷаҳонгиршоҳ хеле вай кард, қатъиш суҳбат кард. Дилум гум зад. Ана фалака қатъи вай ма оли мерам навор мекунам, қатъи вай фалака мехонем. Қатъи ҳамун ки Ҷаҳонгиршоҳ ки буд вай? Ҷумъахон, Ҷумъахона, Ҷумъахона, Ҷумъахон. Ҷумъахона, Ҷумъахона. Ҳозир, ҳозир бе. Ҷумъахона мерем қатъи вай фалак мехонем иншоалло. 302 каса я тормуз кинен, 175 кас. Ним ним нимиш лайк намондиям. Биё, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, бардорен дастҳоро, бизанед лайк да. Лайк 170, а ду кас лайк кард, 297 кас. Э, биёен, лайкҳоро бизанед, лайкҳоро бизанед, зинда сарбаланд бошед, барои ки аудитория калон шава. Бобо, салом алейк. Салом ва алейкум ассалом, бародари қанд. Ассалому алейкум, бобои қанд. Салом, қанд бобо. Салом, бобо. Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад, зинда ва сарбаланд бошед. Ҳамин хел моҳи шарифи Рамазон интизори моҳи пурфайзу бараката моҳи. Бо ки занг зад? Бо занг мезанад, занг мезанад, отключить мешава. Касе, бобоҷон, ягон чи мега? Не, хак. Е, Шаҳбоз, ту чӣ вақте гизалаи? Кадоме комменти безеб мекуна, ҳами бобош бобо шава. Нагу, хеле нагӯем. Бобо, аҳамият натем, аҳамият натем. Бобо блогер, хута гирифта, ҷавоб наметӣ. Чӣ бугум? Е, ношукри, ҳами корот нашава. Охи ки не, бобо 23, бобо, бобо 2023 канал дора. Инами Фарҳод, Фарҳод ами вай дора. Инами мегӯяд, худ чуа салом таҳлил гирифтам. Охи бобо, кадоми комитаи безе менависад, нагӯ, чӣ нагӯ. Бобо қанд чанд сола шуда? Гуфтам тун. Бобо қанд, Саломона, Салмона мешиносӣ? Кадом Салмона боша? Бобои қанд, настроение набоша, шуморо тамошо мекунем, настроение хуб мешавад. Бобо, зинда бошед. Хо, ягон гапҳои хеле ширадор бигӯянд, ягон шӯхитон бикунам. Охи, ширадори ба маъни, охи, безеб ҳақорат накунӣ, настроение тур бугарда. Бобои блогеро хута гирифта, ҷавоб наметӣ. Э, бобо, бобои, бобои, э, бобои Фахриддин, бобои блогер, хута чӣ гирифти, ҷавоб наметӣ? Фахриддин, бобои қан, Салмоно мешиносӣ? Эфир кестам. Бетарбия меян. Бишин иҷа, дар баромаш. Бобои қанд, Салмоно намешиносам, Салмоно. Салом алейкум, бобои қанд. Як бародар касала, ази тенҷи соди, касалаи вазбина, як даво медодӣ, беҳтарин мешид. Худои бародар як шифои комил бута, умракша дуруст, танша сиҳат, марша солим кунад. Худои меҳрубон ба муроду мақсади неку дору биреса. Аллоҳу акбар. Е, бачаҳо, ба худо, ҳамиё мебинам, мегӯям, ҷиёнои ту номуҳтараманда. Хаб кунем, бишинем, ман эфир кездам, ҳама дунё тамошо кезда. Бишинем, хаб кунем. Хуб, салом, канзан бобо, зинда бошед. Бобо, бобо, аз куҷои? Бобо, ай куҷои Ваҳдатӣ? Ай колхози Гулистон. Кадоме тилдер бигира, дарав видеош мекунӣ. Мо бачаҳои амуво бошем, мекушемуд. Бобо, ана гӯш кун, ана инҷа Азимов, Азимов, Азимов нависта, ки ана ки гапа нигаҳ кун: кадоме тил дер, Т И Л Д Р, чия маъношо намедонам. Тилдер бигира, кадоме тилдер бигира, дарав видеош мекунӣ. Ма бачаҳои амво бошам, мекушумуд. Боби, оҳ, бача, ту ғайрат дорӣ, ки қатъи бобош оли гап занӣ, ай пушти телефон гап мезанӣ. Чӣ гуфтам ман? Мисол, кадомера ман тилдер гирифтам, тилдер гирифтам? Ту аввал ҳам хушрӯ бинавис. Тилдер, ягон каса ма ягон видеои номаъқул кардам, ягон каса, мисол, ягон дашном додам, ягон каса, мисол, ягон тафриқа андохтам, ҷанг андохтам? Чӣ ҷавоб бутум? Е, бобо, 23, 2023, чӣ ҷавоб бутум охи? Салом алейкум, ва алейкум ассалом, охи, тамом. Бобои қан, Салмона намешиносам, Салмона. Бобо, кандам ба пеш. Бобо, як рез реза наметавонам. Бобои қанд, Салмон намешиносам. Бобо, ай денав, салом. Бобо, ай денов, денав, ай денав, салом. Дехна, денав, зиндаву сарбаланд бошен. Хоб, бобои қанд, Салмона намешиносам. Зур, бобои қанд, бобои Салмон. Бобоҷон, қандум, салом, бобоҷон, қандум. Шаҳбоз, зинда бошед. Бобо блогер, хута гирифта, ҷавоб наметӣ. Бобо, бобо, хур, бобо, як чизи безеб хур гуфтагия. Бобо, ту зинда бошӣ, аҳамият натиҳ, рост суд мегӯянд. Охи, ту як мурғӣ, мурғӣ. Бобо, ту зинда бошӣ. Аҳамият нате, рост мегӯям. Охи ту як мурғӣ. Ака чӣ бугум тура? Хай, ака намегӯм. Барои Саня, Саняҷон, Саня, охи мурғ ҳамое ҳасте ки э биё, хай нагум, таки биё, ҳаволат ба худом. Бобо дар куҷое ҳозир? Бобоҷон, ҳамо ҳароморо аҳамият нате. Хай, нависондан ба меган, чиё мара намехонӣ? Бобо кандам. Ҳоҷи бобо, салом аз Покистон. Ва Покистоне? Бобо, э бачо, гӯш кунем. Ба худо, ҳамин мардаколи мегӯянд, ҷанои тисо ҳишорам чиян? Хай, қарор бишине, хаб кине, бишинен ҳамҷа. Хаб, охи ман эфир кестам. Ина зангм задам. Хуб, ҳоҷи бобо, салом аз Покистон. Салом ай Покистон. Ина бачаҳо, салом ай Покистон гуфтагиам. Зинда бошен. Саломи Тоҷикистон ба Покистони бародар. Бобои қанд Салмон, ҳами Салмон кӣ бош охи? Бугӯ, ҳаму Салмон шинос шем, ҷигам не. Бобои қанд, ман ватан равом, ҳатман ба зиёрати шумо мерам. Иншолло, бобо, ба пеш. Зинда бош, шери Аллоҳ. Бобои қанд, оҳак дорен? Оҳак, охак дорен? Намедонам, нафаҳмидам саволта. Тоҳир, очата ҳамин риш э наку, хеле нагӯ. Бобо, душманота нагени хеле охи. Қанди бобо, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, зинда бошед, зинда сарбон, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва. Бобои қанд, ҳамин дар бораи Салмон иншолло вай кинем, гап занем. Бобоҷон, бачаҳои Кӯйбеша салом бугӯ. Айноми ки салом бугӯ? Хай, айноми мигрантҳо, айноми муҳоҷиро, бачаҳои Кӯйбеша, бачаҳои Абдураҳмони Ҷомӣ, бачаҳои ватани моҳипарваро. Ман моҳипарвари аим Кӯйбеш сар кардагим, онҷо моҳи овардагим, акай Фатҳиддин, акай Фатҳиддин, акай Аҳмадҷон овардагим, ҳамонҷо моҳӣ овардагим, моҳича ҳамҷо овардагим. Ассалому алайкум, тенҷин ҳама каса ҳазрат. Шукронаи Аллоҳи меҳрубон. Бобои қанд, бобо, бобои қанд Салмон, салом аз номи бачаҳои Ваҳдат. Зиндаву сарбаланд бошед. Ту ҳақорат накунед. Ҳақорат накардем ку охи. Блогерия дидӣ, чӣ хел блогеро, чӣ хела блогера ҳақорат мекунанд, семьяшда задевать мекунанд, мегӯянд, ту ҳақорат накун. Салому алайкум, бобоҷон, хайр. Бобои блогеро, бобо, дандонот айхта. Бобои қанд, Салмон, гӯш кун, ҳамин Салмон ин қадар менависен, ҳамин Салмона кия охи? Ман намешиносам охи Салмона. Салмон кия? Як Салмони форс буд, як суҳоба буд. Салмон ята Ҳиндустонда Саламон, Салмон бо дигаша намешиносам. Шумо информация тиен, вай кунам. Ана иҷа гуфтага, ки бобо, дандонот айхта. Дандоном ай динозавра, дандоном ай ки мешавад? Просто тилло будан, тилло будан, дандоном тилло будан. Яду кас бо гуфтум, вай накунан, хай, гуфтанам, ки э ту хеле мекунӣ, ба гирифтум, тилло пилоро парт гуфтум, вайшон кардам, дандонои динозавра монд. Худо нигаҳбон бошад. Салом, бобои қандам, дилам хурсанд шуд, як можарона табрик кунед, хандонед, бобоҷони қандам. Можарона, як можарона табрик кунед, хандонид, бобоҷони қанд. Зинда бошед. Хай, морам охир бояд хандарам дар кора. Шавкат Шавкатович, моҳи шарифи Рамазон муборак шавад. Шумодам, ҳамаи бародарон, дар моҳи шариф омад, омади моҳи шарифи Рамазонро табрик мегӯм, табрик мегӯм. Моҳи пурфайзу баракат, моҳи афви гуноҳҳо. Ин моҳа бисёр ман дӯст медорам, бовар кун. Чӣ қадар вақте ки кор мекардам, э наворо ҳам хеле бисёрам, ки вақте кор мекардам, чӣ қадар арақ мекардам, ҳам хурсанд мешудам, чӣ қадар ташна мемудам, ҳам хурсанд мешудам, ки гуноҳҳо месӯзад. Бобои қанд, ҳамаи душманота ба ҳавола ба худош, ба худошон. Бобо, бобоҷон, хола, холаи душманота э шугри корото нашуд. Бобо, Москвадаи? Москвада, Люблино да. Бобо, блогер хута гирифта, ҷавоб наметӣ. Э ҳамид, чӣ ҷавоб бутум туро охи? Бобо 2023 нумш хиёлам ба Фахриддин дошт, Фатҳиддин дошт, Фаридун. Э Фаридун, ту чӣ мегӯӣ охи? Ношукри корот нашава. Чӣ ҷавоб бутум охи, Фаридун? Ягон саволам те ҷавоб бутум охи? Бобои қанд. Да эфир буду ҳами ту ин қадар вай кезан. Бобои қанд. Салом бародаро, боборо ҳурмат кунем, ба синни сола баробар шавем, шукр кунем, зинда бошем. 62-63 сола мешавам. Дар ҳаққи сарҳадбоно як ду сарҳадбоноро Худо зинда сарбаланд монанд. Бобои қанд ҳақорат накун. Хуб, бобо беҳтарин инсоне. Бобо кай бирем қаврканӣ? Оҳ, бобо кай бирем қаврканӣ? Қаври мана канданӣ. Хай ҷура ки кӣ медона ин корро? Бе дар бораи ҳамин як нақл кунам. Дар бораи қаврканӣ. Бобо кай бирем қаврта канданӣ? Ҳам хел қавркано бисёре ки ним соата мекананд қишлоқи мо. Қавр ҳам мекананд ки бовар ки бо мо мерам як хел қавра проверка мекунем, медурам дуруш. Бобо кай бирем қаврканӣ? Ҳами киё хидмат прямой эфир бародаро, ҳами ма прямой эфира натонистаистам. Чӣ хеле мекунанд ҳамира ки зангм назананд, охи занг мезананд, прямой эфир вай мешава. Ана ки бобо бе да ҳами савол ҷавоб бутун. Бобо кай бирем қаврканӣ? Кай бирем қаврканӣ? Хай аки боборо мисол шумо вай мекунед. Хеле ки намедонам чӣ мекунанд. Боборо гуфтаистем барои қаврканӣ. Бобо хуб, салом бобои қанд. Пага кайф кафе биё, дина дидагимтон кор бисёр буд. Кафе дуюм этаж. Бобои қанд квадрати кирм чанд сумай? Квадрати кирм чанд сумай? Квадрати кирм ман худам 2000 харида будам. 2000 харида будам ай ки Маҳмад Саид 1,5 ҳазори фурӯхтаиста будам. Ҳозир намедонам чанд шида. Бобои қандам, бобоҷон 88 гу пули масҷида отчёт тия, вай хонаи Худо ба хиёнат кард. Аки бесен ҳамҷа хай як ич хеле шава ки ман ёро усу кунам, гап занам эфирда. Чӣ хеле мешава, мира намефаҳмам эфирда. Хайм хеле гап занам. Гӯш кун бародари қандам, шумо интизор шен, ман барои ҳам омадагиам. Ман барои ҳам омадагиам ки ҳамин чира барои масҷид гап занам, барои масҷид сухан кунам, барои масҷид отчёт бите. Ман худам ҳамин бобош барои ҳам омада, сабр кунед. Сабр кунед. Ҳозир ҳамин муфтии Москва ҳаҷ да. Ҳамин ҳаҷ мебиёя, ҳамин ҳаҷ мебиёя, ҳамин муфтии Москва мерава ҳамуҷа, таклифш мекунем. Таклифам агар чӣ наша, ба дастам мегирем, мебарамш ҳамуҷа, мегӯм буш кун мачита. Баъд гап мезанем уҷа. Хоб, бобош бобоҷон бареш ба пеш зиндабошӣ ай бачаҳои ёвон. Бачаҳои ёвон ҳами чиёша ҳозир на вай кар я навор кардам, иншоалло ба амри Худо бо мепартам чира. Бачаҳои ҳама бача шермардои бачаҳои чӣ кашидесанд? Велосипед қати чӣ мегӯянд? Хеле сумка дорам ку. Доставка. Курьер, курьер, курьер оли ман наворшо мепартам. Бачаҳоам хеле кор карданд ки бачаҳои ёвон, Ёвонград, бачаҳои ёвон ба пеш, зинда ва сарбаланд бошед. Хоб, бобо ҳаҷ нарафтӣ? Не, ҳаҷ нарафтам. Ҳаҷ соли 2008 рафта будам, хай шава бо мерам ҳеҷ гап не. Бобои қанд ман як латифа мегу, бобои қанди ман як латифа мегуфтӣ. Ҳамин гапзанимон ҳамаш латифа. Ассалом бобои қанд, ман аз шумо хоҳиш мекунам дар ҳаққи мо дуо кунед. Зинда ва сарбаланд Фарида Ғафурова. Бача, и хоҳари қанди ман буда. Худои меҳрубон, ин модара, ин хоҳара, ин навасаи қанди мара Худои умри дароз бо баракат, бахти сафед, хонаи обод, хушиҳои зиндагӣ насибу рӯзиш бигардонад. Чӣ муроду мақсади неки дорӣ, ба он муроду мақсадҳои некат бирасонад. Аллоҳу акбар. Зинда бошӣ Фарида. Фарида ҷони қанди бобош навасаки қандам. Бобо дандонҳот айхта ё охи дандонома кандам, боз садафишон кардам. Дандоно дурунрош айхта, рукашо ай, рукаш тилора гирифтам ай кардам шу. Бобо шумо мехонен одама. Одама чӣ хеле бихонам? Одама муллоҳо мехонанд, ман хеле дуо наметавонам хонд охи. Ман гап мезанам, ҳами агар ту вай бош касал бошӣ, биё бошӣ, ман ҳами гапт мезанам, гапт мезанам, иншоалло ба амри Худо ҳами насринат хуб мешава. Гап мезанам, насринат хуб мешава. Хонда наметавонам охи. Ман қамед 15 сура медонам, хай бугӯям 15 сура хонда куф каҳан мегирам. Хоб бобо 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 ҳами дандону дандонро хел мома момай мара намегирӣ. Охи момай тура дута мома ҳаста дар уҷо нигаҳ дора қаврма меканан охи. Сеюмш бигирим ҳами дуташ қариб куштан мовардиан. Бо сеюмша бигирим тамоман аки мурдагием. Бобо Салмона намешиносам. Бобоҷон бареш ба пеш, бобоҷон ба пеш, зинда бошӣ. Ишқ, ишқ. Бобоҷон Худо умри дароз ман мухлиси шумо. Бобо Салмон салом алейкум бобои қанд дар Москва Сахарова мардуми ғариб азоб дора ай пушти посредникҳо. Бобо сирота фош мекунам фаҳмо чӣ хел бевора мебурд ёд дорӣ? Ана ки Фаррух Зоирзода нависондаи чӣ хеле ки вай кардай нависонда ки ман чӣ хел бевоҳоро мебурдум. Бевоҳоро ана ки гӯш кун. Бародари қандам Фаррух Саидзода гуфта ки ту чӣ хел сирот фош мешавад, чӣ хел ман бевоҳоро мебурдум. Аки мардак бошида, мардак. Мардак бошӣ, гуфти мардакҳо да минут агар тасма дошта бошӣ. Гӯш кунӣ не бача. Агар мардак бошӣ, да минут тасма дошта бошӣ. Агар мардак бошиву да минут резин дошта бошӣ, факту ҳуҷҷату рақаму муҳру печат қати гап зан ки кира бурдагиам ман, кира гиҷо бурдагиам бугӯ. Ман мером дар ҳамин эфир мегӯм ки қанд бизан ҳамин бародар ҳақиқатан мара сирма ёфт, сири мара фош кард. Ту бугӯ мардак оре ки ман кадом бевара гиҷо бурдум. Чӣ бугӯм хай буд дига шукри амр қати гапот. Хоб где отчет мачид? Аки гӯш ку, где отчет мачид? Руслан Худоиев. Отчети мачида мо метем. Отчети мачида ту бира, ту бира худат як бор бира ҳамуҷа ба ҳам ду чишмат бибинам мачида аввал, ба отчети мачид бугӯ Русланҷон. Даки дига истода ҳам автова дадистит ки, автова дадистит ки гиҷода намоз бихонӣ. Ҷои намозхонӣ наёфтӣ. Мачид ана михела, мачид ана михела мерам баромад мекунем оли дар мачид. Фаҳмидӣ? Муфтира нигаҳ дорем, муфти Москвара се ҷамъа шид хундаесем, муфти Москва ҳаҷ рафта. Охи муфти Москвара мегирем, мебарем, открытиш мекунем. Фаҳмидӣ? Э, гап мезани, отчет, отчет. Ягон сум додаи худо медонад, дига кифтансаша бигӣ, кифтансаям суми додагита бигӣ буд. Бо гуфта будум охи, отчети мачид. Мачид унам ҷа бира Смоленск бира, чор этажа гарми ҳаста ки та инами майка мегардӣ. Отчети мачид куҷо да? Хоб, анам хел бародарон қандам. Хоб, бобо сирота фош мекунам, бобо намере Тоҷикистон. Мерам охи, тангид кардам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ ва баракатуҳ. Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Зинда бошед, шумодам Худованд розӣ бошад аз шумо. Салому алайкум ва алайкум ассалом. Хоб, бобои қанд, ягон кор мекунӣ дар Москва? Ягон кор намекунам. Ҳамин файроду мекунам, мерам мешинем, ха гап-гап мекунам. Ҳамин қачун чақчақ мекунем, биём хом мерам, дига ҳеҷ кор намекунам. Чӣ кор кунам дар Москва? Бо ягон кор ҳаст барои мусфедо? Хай барои мусфедо чӣ кор? Гап мезанам, насиҳат мекунам. Хоб мома, хай мома тахи, мома тахи. Иҷа як Раббони Сергей, як гапи безеб нависонда, Раббони Сергей. Хай биё ягон чи нагӯ ки Ютуб дара, тура ҳеҷ чи намегам, мара гап мезанам. Даша а Ютуб, Ишқи ТВ, Даша а Ютуб, Ишқ ТВ 13 13, сарқай, садқай. Ҳами ишқ бугум тура, ту намедонӣ ишқ чия. Ҳами ишқ чия, гӯш кун. Ҳами Ишқ ТВ ре гап зан, Ишқ ТВ 13 13, Даша а Ютуб нависонда бо. Ҳами ишқа маъноша медонӣ? Ишқа. Ишқ бо ки, бо ки, ишқ, ишқа бо ки кан дар кор? А? Ба ки кан дар кор? Ишқа, ишқа ба Аллоҳ кан дар кор. Ошиқи Аллоҳ шудан дар кор. Бас, бира усай пешум. Хуб, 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 хуб. Тез хон, чиро бихонам? Фурқат Хабиров. Фурқат Хабиров. Фурқат Хабиров биё нагӯ ки тира гап безанам, тира ҳечи намеган охи. Ман тира ҳозир ҷавоби ту ду карада мегӯм, ба мара сарзаниш мекунам, бобо ва я Аҳмад ҷавоби аҳмақ сукут. Салом алейкум, бобои қанд дар Москва Сахарова, мардуми ғариб азоб дора. Ай пушти посреднико. Хай акам посредникоро хи чӣ бугума? Посредникоро. Да Сахарова, да Сахарова мардуми ғариб азоб дора. Ай пушти посреднико. Хай посреднико, посредникои бародар гӯш кунед. Сахарова гиҷода ами Сахарова, Сахарова. Сахарова ҷои патент меспорад одамо. Хо? Патент получать мекунад. ФМС мегӯянд. ФМС. Ҳамуҷара вай кесано? Азоб додестан. Чой хеле мекунанд охи? Экзамена нагузаштестан. Тоҷикои худмонано? Ина меорам гуфтаестан. Чой хеле мекунем? Мегӯянд ки ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам, ҳар он чӣ бар мо шуд аз ошуно шуд. Бародарони қандум, ҳами айдиси тоҷикои худмон вая айдиси тоҷикои худмон мегӯям хел чо азоб метиҳем? Э бародар, на он Фахриддин гап зад. Ҳами Сахаровда, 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 Сахаровда ҳами тоҷикоро азоб медодан ай пишти посредникои худмон. Ҳами посреднико як гап мегӯм, ай пастиву баландиҳои зиндагӣ мегӯм ки пага бениҳоят пушемон мешем. Агар як каса азоб метӣ, як каса зулм мекунӣ да ҳаққш, зулм мекунӣ, азобуш метӣ, пага ранги ма пир мешавад. Ҳами ваёд под балави гура расида, ку бине шумо да чӣ нишон додеса? Ҳами хеле хушрӯ нишон наметиҳаи. Ҳа нишон додеса, я? Чун хеле канда канда нишон метиҳад? Пага шуморо ку як пули ҳаром, ҳаром ай мисол ҳам пула фрем мекунӣ, мегирӣ, посредники мекунӣ, посредники, посредники ҳам хел ҳалол мешавад ки мере кори марда ки буд мекунӣ, як чиз метия, хай ба розигӣ вай мумкин як чиз ҳалол шава, як вай шава. Не ки ҳамира вай мекунӣ, зулмш мекунӣ, фребш мекунӣ, корша буд намекунӣ, азоб мекашад, бечора чандин бор вай мешавад, пули қарз карда, ай билет гирифта омада, ҳами бениҳоят мушкила, пага пушемон мешавед. Ман хай ҳамчун як насиҳат мекунам, мерам, ман мисоли корам надорам, фикрҳои худам баён мекунам, ҳамчун бобои блогер. Накунед. Ҳами як коре кунед ки ҳами ду каса як общий язык биёвен, розигӣ ҳамдигари қатъӣ бигирен, кора буд кунед. Розӣ набошад, ана ки баъд коротон безеб мешавад, бародаро. Барои ҳамин накунед хеле. Мисол посредники мекунем, посредникиро қатъиян файрод, ина мана файрод кун, ина мана файрод кун, бу ки инамҷа кор, инами қама кор меом, мисол 4000 рублай. Не ки ман тира 3500 рубл метум. Тира нигаҳ мекунам, тира вай мекунам. Агар ман розӣ шудам, мегӯм хай ки мара ҳамин 500 рубл мегирифта, ман ҳамин 100% кору борум, мисол ҳамам хушрӯ, тенҷ, ором, ягон вай, ягон проблема нестай. Ҳамун нигаҳ бин мекунам мара, гапзан, ин хел гапзан, нигаҳ бин мекунам. Вая, не ки аки фреб дар кор нест, розӣ шид, ду каса ки розӣ шид, иншоалло ба ҳама ҳал мешавад. Ира бо мара ягон нагем фикри ҳами хидмат гуфтаистам шуморо. Хел, азоб натен, тоҷики хидмона азоб натен, тоҷики хидмона пас назанен, тоҷики хидмона ку ғулом накунен, тоҷики хидмона. Ваям охир семья дора, ваям хонада падар дора, модар дора, ваям ба рӯзи умед омада, қарз карда омада. Барои ҳам як коре кунен ки ту ҳар рӯз шашлик бихӯриву ӯ мардак ролтон бихӯра. И туғри меяд, ҷавобгарӣ дора. Ба худо ҷавобгарӣ дора и. Ай ҳисоби вай ту шашлик бихӯ, вай ролтон бихӯра. Коре кун ки ҳами ваям охи як чи биёва бихӯра. Хай ман фаҳмидагӣ мегуфтам. Зинда бошем. Чо кардӣ ҳоҷӣ? Созим ҳеҷ гап нест, тинҷа. Хуб. Хай, аку чира? Развилкаи Восе, зинда бошен. Развилкаи Восе да мо доим мерафтем, бор мебурдем ҷо развилка. Развилкаи Восе тарафаш мисол Восе мерава, Кулоб мерава, ҳамута ба мерава, усқати баъд Шамсиддини Шоҳин мерава, ба Шуробод, баъд ҳамута мерава, ба хеле ки баъд ҳамута мера раҳи калон шидаги ҳозир, баъд ута бо кӯҳда мезгарӣ, ка бо мехами бо Муминобод мефуромадем, шикор мерафтем. Хоб, исмаш Фархор мерава, исмаш Фархор мерава, Московский мерава. Уҷода бор бурдагиам. Бо як граница буд, хеле паспортҳоро нигаҳ мекардам. Ҳозир намедонам чанд вақт шид нарафтам. Хай, бародара, зиндаву сарбуланд бошен. Мегӯм ки бобои чупачупс. Чупачупс. Салом бобои қанду пеш. Хай, мегӯм эфира бикушем. Вай кинем. Лайкҳоро камтар мондем, чӣ хеле шид. Хай, ака майли шаки, ҳами хадр омадем, гап зем. Хай, бо ягон маҳал Салмона намешиносам, охи бародар, аму Салмона гуфте намедонам. Боби қанд зиёма, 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 бобо. Салом алейкум, ҳоҷӣ. Э мусаввир там дар пул дилдодашудаи лайк мегӣ, кору чия да лайк. Ана бес гӯш ку, Абдуҳамидҷон. Э мусафед там дар пул дилдодашудаи лайк мегӣ, кору чия да лайк. Кубина эфир хушрӯ нишон метаҳад? Охи гӯш ки, ту ҳами маънои ҳами гапта мефаҳмӣ? Ина Абдуҳамидҷон, ҳами маънои лайка мефаҳмӣ чия? Ҳами маънои лайка мефаҳмӣ чия? Не барои пул. Хиёл га ки ту лайка ҷиқиди дамун дара пул гузашт дамун охи. Не гӯш ку, инам гӯш ку, Абдухалилҷон. Бема як масъаларо ҳал кунем инҷо, Абдухалилҷон. Ту мегӯӣ ҳами э мусафед тирам дар пул дода шудагӣ, фақат мегӯӣ лайка буҷиқ, лайка буҷиқ, кору чия да лайк. Ту охи гӯш кун, ман тура ҳеҷ намегӯям. Ту фаҳмишу ақл фаросат нахун надошта бошӣ ту. Ки ҳами гапа гап зани. Ҳами лайк, ҳамина гӯш кун, ҳами чиликта бурдӣ, ҳами да ҳами лайк ҷиқидӣ. Ҷиқидӣ, ҳами лайк да ҷиқидӣ. Пулат кам шид. Пулат кам шид. Не бес охи мара гап зану? Пулат кам мешава ё ки пули ма зиёд мешава? Ту намефаҳми, интернета намефаҳмӣ, қаҳр мекунӣ. Оҳ, ма яке лайк биҷиқим, яке 5 дирам бобода мерава. Пули ту айхитай. Ту пул барои лайкат агар буҷиқи ки вай шава ку, пули ту дамо будроя. Мада насиб накуна. Просто ҳамун калат қади кор ки ҳами лайка ҷиқиди, дига ҷо, дига телефонҳо да мезгара ҳами. Ки тамошо мекуна. Оиди граница шумо да пурсамтон. Оиди граница пурсе. Илтимос бобоҷон, як видео кун дар бораи ҳамин хел одамои посредник. Хай, посредникҳоро чӣ бигӯм дига? Ну чито дия дия да и сину сол намегата ҳамин корҳои пучи бемаъне. Оҳ, бобо таку, оли ту намедонӣ. Оли ман гапҳо шираву шарбатдоршо нагуфтаистам. Пучи бемаъне биро бира як ҷои дига бира тамошо кун. Пуч боша. Наги, ягон гапи чӣ наги. Бо худо иҷад намешава. Не, охи ман прямой эфир кесам, мардум мегӯянд ки ҷанои ту хо одамои вай набуданд. Қарор бишин хаб кинед, дила кинед. Не, вай наки хеле охи. Тамошо дорам ба худо медонӣ чанд кас тамошо дорам? Майли шех, худо нигаҳбонтон боша. Не, охи на шармандамон кардам.